Салом ва дуруд мепояд ба кули мардими Тоҷикистон. Хуш омадед ба канали специалист СЖ ки бародарони азиз чиқаре ки дар инҷо мебинед, яъне ҳамаи ҳамин хонаро мо подкраска тайёр кардем ва ҳоло бошад паставкаро яъне краскаша шурӯъ кардем. Худо хоҳад баъд навбати краскаи сиёҳ мешавад. Вақте ки краскаи сафедро буд кардем, баъд аз болои ин метавонем ки мо лак бизанем, лаки бесвети ки паставкаро шушта шавад ва байни ин мешавад краскаи сиёҳи маслини мезанем, мешавад блеск мекунад. Бохай иншоалло давом дорад, бо давомшо тамошо мекунем, мебинем ки чӣ гуна мешавад. Ба полка бояд сиёҳ кунем. Дар инҷа ки освещение нест, яъне камтар ториктар аст хона, ба ҳамон хотир соҳибои хона ки ризона мешаванд, мо чикор мекунем? Мо ҳамира полкаи пояра сафед мекунем, фақат сиёҳ намедида мекунем ки хона рӯшантар шавад. Тоҷикистон шомадед ба канали специалист СЖ ки бародарони азиз чиқаре ки дар инҷо мебинед, мо дар ҷои кор ҳастем ва ҳоло бошад яъне краскаро шурӯъ мекунем, краскаи потолокро баъд навбати абой мешаванд. Бародарони азиз, шумо як чизро фаромӯш накунед, обуна шавед ҳатман дар канали мо, подписатсияро фаромӯш накунед ва видеои беҳтарин аз пешан
ما با نوار میگیم نشون میده که میبینیم چگونه بود چگونه ساختیم وقتی بعد نبود مسخره سر میکنیم بعد دوامش تماشا میکنیم